Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдоро ма шумо дорез тавсия метиҳам. Ҳамин либосакҳои хушрӯи туркӣ доранд, куртои фасон, халатҳои хушрӯ, двойка, болопӯш, платья, хулос ҳама чи ҳастай дар ин нуқтаи савдо. Баъд аз ози акция рафтистай бисёри чизошона арзон кардагиянд. Марамат бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава 122-ум магазин реди магазинҳои шишагӣ. Аввалан сар мекунем аз аксиёшон. Нигоҳ кунен аз 100 сомон сар мешава нархи кирта дариҷа. Ҳам киртотона нишон тен. Нигоҳ кунен духтаро чихе киртачои фасони хушрӯан ва тем более тигро қимат будан. Ҳозирана минора 100 сомонӣ кардаяна? Ман аднатонишам. Ана ина мик платьёи фасон духтаро 100 сомон ира бинен охи чихе хушрӯвай ягон ҷодаи нарх нестай, лекин нуқтаи савдода шумо метавонен инора 100 сомонда харидорӣ кунен. Ира бинен чихе бисёр айҷа чанд намудаш ҳастай 100 сомонӣ духтарако. Касе имконияти омадан надорад нависеншона ина рақамашон аст дар рӯи экран дарав шумода доставка мекунанд. Инчунин духтарако иҷада бо ҳастай аксияҳои дигар намуд ҳозир ма шумода бо нишон метам. Чанд сумай? 250 ва ира бинен духтарако. Дубайский болопӯша 250 сомон кардан. Хушрӯгӣ ира бинен тоза моли Дубай. Марамат успед кунен бисёр киртаву болопӯшои хушрӯи фасон доранд ки акция сар додан бо нархи дастрас. Инаи платьёшона бинен. Иқайё хушрӯ ё чанд сум? Ва ира хушрӯгиша диден турецкий платьяко 250 сомон. Аз ин расветка астай? Як ранга. Инами ҳамаи куртое ки дар инҷа мебинен ҳамаш моли фасонай, ҳамаш бори Дубайай ваяй Турция. Идвойка чанд сумай? Иқай хушрӯ. Идвойкара бинен духтарако. Мара нигоҳ кунен охе. Нархаш 300 сомон. Хулас фасони бад нархи беҳтарин. Анаи киртошон нигоҳ кунен паплинакои хушрӯ 100 сомон. Ина кадо меша мегирен 100 сомонӣ. Анаи чанд сумай? 300. Анаи боша 300 сомона ира бинен. Моли ира ҳарираи беҳад хушрӯ аҷоибай фасонак ҳам 500-600 сомон ки будан ко ҳамунои духтаро акция шидай 300 сомон кардагиянд. Ана ба духтаро ба гизаҳои фасон 300 сомон шид. 300 сомон хутон медонен ки ба гиза аз 600-700 болояй иҷада боша 300 сомон кардагиян. Ишама мана турецкий тоза аксияи беҳтарин рафтестай ба гизо 300 сомон. Духтаро успед кунен иҷада киртои туркӣ бисёрай ҳамаша акция кардагиян. Ина меоям турецкиян ина 300 сомон ба гиза хушрӯгӣ ира бинен охи духти ира бинен духтаро хеле нарх ягон ҷода нест. Турецкий тоза марамат размеро ҳастай метавонед нависеншона бо маълумоти бештара аз хучон пайдо кунен. Ина минако ҳамаш турецкиян. Диден ҳамаи киртоҳо туркиян. Ини ёшама инаи 180 Туркия қой хушрӯ 180 сомон акция шида. И ҳеч намеша? Мана марама духтарако необычный киртои фасон 180 сомон. Марамат сезони ҳамино омадагиай метавонен. И ҳеч намеша шута мепӯше на рангиш дига меша на материалаш духтаро. И фасониша бинен. Ина ёш новинкая? Ё чампилиян? Ина нигоҳ кунен. Инаи 300 сомон сиёҳ. Диден чихе хушрӯ. Фасон вечерний образ беҳад вай хушрӯ качествашам хучам. Баъд и чанд сумай? Инаи қавс зимистона турецкий трикотаж 400 сомон. Марамат кас седа дар корай нависен духтарако. Иҷада бо аие ки ҳозир нишон додем ку инаи цветчам будай 300 сомона. Мана вечерний платьяи фасон духтарако. Шумо нависеншона бо сураташона мепартоянд тамошо карда интихоб кунед. Ихе нигиндорошам будай. Хулас кирта бисёр дар иҷа. Ана баъд духтаро иқаи двойкои пек хушрӯ ё чанд сом? 800 сомон турецкий тоза ипек фасонак ина юбочни аҷоиб фасон 800 сомон. Духтаро ина расветкаош ҳастай. Ҳозир иҷада киртош ҳам ҳастай ва ёшам нишон метем. Бренди Ламираж аям ба фикрам. Бренди Ламираж беҳад фасон 1300-1400 сомонай. Ҳозир акция шидай 800 сомон. Ина бо джинс шам будай двойка. Қай джинс хушрӯ юбкаш катия. И чанд сумай?
600 сомон турецкия духтаро марамад ина касида дар кора метавонен ки нависен шона даррав доставкатон кунан ё ки биёен ай пеш хитон тамошо кунен. Ана и джинсият цвета я? Ана бад бо двойка бисёр аиҷада двойка у тройка. И тройка чанд сумай? 600 сомон ай. Бо арзон меша. Я бор нишон чен. Ана и 400 сомон тройка ай бруккати бо арзон мешава. Мана турецки тоза вайш қадаш дарози хушрӯай духтарако марамад ина қози сезони амино омадаги кардиганша бинен дарозиша брукушкушода я? Брукушкушоти фасон будай диден. Хулас бинависен шуна бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Ана баъд иҷада куртои хушрӯ дорам, вечерни нарядои фасон доран. Нигоҳ кунен куртошуна аҷоиб арусакода наваё фасон 1200 сомонӣ будан ҳозир аксияда 900 сом. 900 сомон шид аксияда марамад биёен бо бинен ина иҷара нигоҳ кунен қаплайчо чои фасон иё чанд сумян поён ини поён ино 600 кадаги ман ина 900 кадаги 600 сомон ана ин 900 сомон ира фасониша бинен охи курта дора ира бинен духтарако ина беҳад хушрӯча остинош дарозай курташа ай болош боша ин хеле прозрачный боло пушуш остинаш хулас ира бинен курташа шумо бо дигар чизо катия мепушен и духтарако барои ягон ҷо рафтан беҳад хушрӯ аҷоибот фасон духтаракои фаберлик бисёр мара тамошо мекунед ина барои конференсия рафтанотон беҳтарин варианти фасон 900 сомона чанд сом буди 1100 буд аз 900 сомонӣ шидай духтаги культурна фасон хушрӯ марамад агар дар кор боша ина размеро будай ана баъд ина ипекор арзон кардена ипекои 1200-1300 сомара чанд сом каден 900 сомон кардагиян хушрӯгии ипекора бинен чанд та расветкая иҷада шумо нависен ҳамаи куртошон турецкия ҳамаш хушрӯвай ҳамаша акс эълон кардан им 450 сомон арганзаи туркида диден платишкаша фасонай ина баъд бори мешокшам ҳастай мана остина коша тамошо кунен хулас инмино 450 сомон шидай аксияда 450 сомон успед кунен баъдан духтарако ина платьёра диден двойка платья инмино ҳамаш турецки ана баъдан духтарако безрукавкои турецкиян ё яма ё чандиян турецки инамхе безрукавко 650-600 сомонда метиан аз инам расветкош ҳастай ва духтарако и ҷинсошона биненам хушрӯи ҷинси оригинал ғавсаки фасон ҳам капюшондоруш ҳастай ҳам бекапюшонош марамад турецки нархшон 550 сомонай бо арзон мешава мана марамад размеро ҳастай сезоншон омадагиай духтарако метавонед нависеншона даррав шумода доставка кунанд ҷинсои фасони турки духтаро инчунин иҷада халатоям ҳаст халатотуна чанд сум каден 550 як бор нишон метиҳен 550 сомонай халатошона хушрӯгиша бинен охе як бор бинен 750 сомонай и ҳозир боша аксияда 550 сомон кардагиян биёен бо як бор хитон тамошо кунен сифаташ да гап нест духтарако медонам ки бисёриҳо намхе халатҳои туркӣ мекованд марамад ҳаста инами нуқтаи савдода ҳатман омада тамошо кунен и туркия ина туркии тозаш духтаро ма ира шумода бори вайша нишон додум тошкентча ана турецкиша бинен турецкиш чанд сумай шумода турецкиш 450 аксия каде як тамондагӣ будай духтаро 450 сомон кардагиян 600-700 мефурӯхтиян ҳозир як таки мондагиай 450 сомон я намуд хушрӯи материалош ина марҳамат бренча бинен метавонед бо омада ай пеш бинен духтарако хулас ҳама чизошон хушрӯ нархошон беҳтарин тамошобино ина бо биёен хитон як бор ҳамё чӣ бошанд кардигано чанд сумай 600 турецки анаи кардигано будай 600 сомон турецки бо арзон меша духтарако ина кардигангир бошен материалш аҷоибака кардигангир бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен иҷада бо бисёр чизо доранд и плашчам плай 350 вай плаша бинен мана турецки тоза 350 сомон дарроз қадаш хушрӯ
مانا 350 сомонӣ. хоҳишмандо як све дорем фақат. ай 30 буда я бор нишон метен. ҳозир 30 иҷа даста. шумо нависен сурат мепартоянд духтаро расчетатон агирен ки 30 будай. ана баъд бо ваёи спорт стил. болопушои спорт стил. ё чанд пулан? 600 сомон турецки тоза ихшугиша бинен охир духтаро. стилош фасони бадай. ай пеш бо як бор биёед хитон агар имконияти омадан дошта бошем бо нақстар мешава ки ба ҳазур тамошо мекунен. ана ино оригиналош духтаро. диден 550 сомон. мо шумо да бишкекша усол ва бисёр нишон додем тошкенту бишкекша леки турцаша нишон надода будем. ина марҳамат турецкиш и чанд пулай? 550 сомон акция кати и 750 буда 750 акция кати ина 550 сомон. и кожаш тамоман дига чи кожаи настоящий ана материалаш хушру хулас фасон ина кожаша бинен духчам моделчам аҳамиятин чихе фасон 550 сомон. марамат хоҳишмандо нависен шона рақамашон ҳаст. як бор дигар такрор мекунем. ин нуқтаи савдо дар бозори Корвонай тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 122 магазин ряди магазинои шишагӣ омада бо тамошо кунед. магазини Оиша гӯянд духтаро нишонтон метиҳанд. интихоба бинен иҷа интихоб беҳад бисёрай хушрӯвай борошона аҳамиятен турецкиро чихе нархҳои хуб кати пешниҳод кардагиянд. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошен. субҳ хайр духтаро созед нағзен тамошобино тарафи пажарка даем бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза анами нуқтаи савдо да ҳозир ворид мегардем. аксия рафтистай беҳад киртои хушрӯра арзон кардагиянд. кирта халат кардиган ҳамаи чӣ доранд духтаро. марамат ҳозир ворид мегардем бо машмода аз иҷа нишон метиҳем. хоҳишмандо метавонед бо нависен шона рақамошон ҳаст дар рӯи экран ва ёшон нархи киртошон аз 100 сомон сар мешавад. турецкай бо духтарако баъд инчунин ипекои фасоне ки 1200 буд 900 сомон кардан. хулос тамошо кунед. мана 122 магазин ряди магазинои шишагӣ. барои маълумоти бештар роликҳои дигара тамошо кунед ё ки рақамашон ҳаст нависен шона ҳамаша мефаҳмонанд тона.